Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин ҳикоят кардем, ки Саъди Ваққос, сарлашкари араб, номаи Рустами Ҳурмузд, сарлашкари Эронро хонд ва бо фиристодаи ӯ Пирӯз аз ҳар боб суханҳо ронд. Бахусус таъкид кард, ки агар Рустами Ҳурмузд дини онҳо пазирад, ба беҳуда дар разм намирад ва тоҷу тахт бигирад. Фиристодаи пиру суст, ки на аспу силеҳи хуб дошту на ҷисми дуруст, бо номи Шӯъба посухи номаро аз Саъди Ваққос ба Рустами Ҳурмузд овард ва ӯро сахт оташин кард. Хурӯшид Рустам, ки агар Саъд бо тоҷи шоҳон будӣ, маро разму базми вай осон будӣ. Чӣ илоҷ, ки имрӯз рӯзи балост, чун ахтар бо Эрон бевафост. Фармудаш ба Саъди Ваққос бирасонад, ки мурдани ба ном беҳ аз зиндагиест, ки душман ба туст шодком. Миёни лашкари Эрон ва сипоҳи тозиён разме шуд шадид ва басо аз ҳар ду ҷониб кушта гардид. Рустами Ҳурмузд бо диловарӣ бар сари Саъди Ваққос тохт ва ҳоли ӯ бад сохт. Аспашро бо як зарбаи теғ дод шикаст ва чобук бар сари синаи хасм нишаст. Вале ба ногоҳ Саъди Ваққос раҳо шуд ва теғе зад ба сари Рустам, ки ӯ аз ҷони ширин ҷудо шуд. Қисми ҷон ба саломат бурдаи сипоҳи Эрон сӯи Бағдод равон шуд, ки шоҳ Яздгирд он ҷо буд. Фаррухзоди Ҳурмузд шоҳи Эронро сари нанг овард, ки аз тухми Каён як ӯ мондааст ва бояд беамон ба разм бихезаду бо хасм биситезад. Ҳама ӯро дастгирӣ кард ва Яздгирд бо лашкар бори дигар рӯ ба разм овард. Вале ин дафъа 30 000 аз эрониён кушта шуданд ва шоҳ сӯи Хуросон роҳ пеш гирифт, то аз Турону Чин ёрӣ бихоҳад ва зури сипоҳи тозиён бикоҳад. Аз Хуросон шоҳ Яздгирд ба Моҳуи Сурӣ куноранги Марв нома кард, ки Рустами Ҳурмузд кушта шуд ва бахти лашкари Эрон баргашта. Хоҳиш кард аз Моҳуй, ки размро соз кунад ва сипоҳро ба ин амал ҳамовоз. Имрӯз шунавандаҳои арҷманд идомаи достони шоҳ Яздгирдро мешунаванд. Гӯяндаҳо Гулрухсори Сафӣ, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Назри Яздонӣ, Абдурашид Хӯҷамқулов, Сабоҳати Қосим ва банда. Номаи Яздигир ба марзбонони Тӯс. Яке нома бинвишт, дигар ба Тӯс, пур аз хун дилу рӯй чун сандарӯс. Нахуст офарин кард бар додгар, казу дид нерӯву бахту ҳунар. Худованди пирӯзиву фарраҳӣ, худованди дайҳими шоҳаншаҳӣ, пайи паша то парри паррон уқоб, ба хушкӣ чу пилу наҳанг андар об. Зи фармону паймони ӯ нагзарад, дами хеш берои ӯ нашмарад. Зи шоҳи ҷаҳон Яздгирди бузург, падар номвар шаҳриёри сутург, сипаҳдори Эрону пирӯзгар, нигаҳбони ҷунбандаи буму бар. Зи тухми бузургони яздоншинос, ҳаме тоҷдорон аз ахтаршинос, каз эшон шуд обод рӯи замин, фурӯзандаи тоҷу тахту нигин. Сӯи марзбонони бо дастгоҳ, ки бо фарру бурзанду бо доду роҳ, шамирону рӯиндижу родакӯҳ, калот аз дигар дасту дигар гурӯҳ. Нигаҳбони мо бод Парвардигор, шумо бегазанд аз бади рӯзгор. Ҳамоно шуниданд гарданкашон, ханида шуданд дар ҷаҳон ин нишон, ки бар корзориву марду нажод, дили мо пурозарму меҳр асту дод. Ба вижа нажоди шуморо ки ранҷ фузун аст наздики шоҳон зи ганҷ. Чу Баҳроми чӯбина омад падид, зи фармону дайҳими шаҳ сар кашид, шуморо сар аз шаҳрҳои фарох бипечиду аз боғу майдону кох. Бадин бенишон роғу кӯҳи баланд, када сохтед аз наҳиби газанд. Гар эдун ки нерӯ диҳад кирдгор, ба коми дили мо шавад рӯзгор. Ба подоши некӯ физоиш кунем, мар ин пешдастӣ ситоиш кунем. Ҳамоно ки омад шуморо хабар, ки моро чӣ омад зи ахтар ба сар. Аз ин морхор аҳриман чеҳрагон, зи доноиву шарм бебаҳрагон. Аз ин морхор аҳриман чеҳр чанд, на ганҷу на тахту на номи баланд. На ганҷу на тахту на ному нажод, ҳаме дод хоҳанд гетӣ ба бод. Басе ганҷу гавҳар пароканда шуд, басе сар ба хок андар оганда шуд. Чунин гашт паргори чархи баланд, ки ояд бадин подшоҳӣ газанд. Аз ин зоғсорони беобу ранг, на ҳушу на дониш, на ному на нанг, бадин тахти шоҳӣ ниҳодаст рӯй, шикамгурсина марди дайҳимҷӯй. Анӯшервон дида будем ба хоб, каз ин тахт бипроганад рангу тоб. Чунон дид каз тозиён 100,000, ҳаюнони масту гусиста маҳор. Гузар ёфтандӣ ба Арванд руд, ба чархи Зуҳал бар шуди тира дуд. Ба Эрону Бобул зи кишту дуруд, Намондӣ худ аз буму бар тору пуд. Ҳам оташ бимурдӣ ба оташкада, шудӣ тира Наврӯзу ҷашни сада. Аз айвони шоҳи ҷаҳон кунгура, фитодӣ ба майдони ӯ яксара. Кунун хоб ро посух омад падид, зи мо бахт гардан бихоҳад кашид. Шавад хор ҳар кас ки буд арҷманд, фурӯмоя ро бахт гардад баланд. Пароканда гардад бадӣ дар ҷаҳон, газанд ошкоро ву хубӣ ниҳон. Ба ҳар кишваре дар ситамкорае, падид ояд ӯ зишт патёрае. Нишони шаби тира омад падид, ҳаме рӯшноӣ бихоҳад бурид. Кунун мо ба дастурии раҳнамой, ҳамон паҳлавонони покизарой, ба сӯи Хуросон ниҳодем рӯй, бари марзбонони пархошҷӯй. Бубинем то гардиши рӯзгор, чӣ гӯяд бадин ройи ноустувор. Пас акнун зи баҳри куноранги Тӯст, бадин сӯ кашидем пилону кӯст. Миёнро бубастам кунун размҷӯй, ки бо тозиён андар орем рӯй. Фаррухзод бо мо зи як пӯст аст, ба пайвастагӣ низ ҳамдӯст аст. Ба Алтуния ӯ кунун размҷӯй, сӯи ҷанги душман ниҳодааст рӯй. Кунун кашмагон пури он некхоҳ, бари мо биёмад бар ин размгоҳ. Бигуфт он ки бояд зи шоистагӣ, ҳам аз бандагӣ ҳам зи боистагӣ. Шунидем аз ин марзҳо ҳар чӣ гуфт, баландиву пастиву розу нуҳуфт. Зи ҳар гуна бинмуд он дилгусил, ба додӣ намуд он чӣ будаш ба дил. Аз ин боргаҳ шуд ба ҳар ҷой кас, ба наздики ёрони фарёдрас. Чунин лашкари гашн бо мо ки ҳаст, бадин танг дижҳо нашояд нишаст. Дижи Гулбадинкӯҳ то Харбуна, дижи Ложвардин зи баҳри Буна. Ҳама ҳарчи аз мо пароканданист, гар аз пӯшинӣ гар зи афганданист. Нишастему гуфтем бо ройзан, ҳама паҳлавонон шуданд анҷуман. Зи ҳар гуна гуфтему андохтем, саранҷом яксар бадин сохтем, ки аз тоҷу аз тахту муҳру нигин, ҳамон ҷомаи Руму Кашмиру Чин. Зи пурмоя чизе ки ояд ба даст, зи Руму зи Тоиф ҳама ҳарчи ҳаст, зи зарринаву ҷомаи нобурид, зи чизе ки онро бишояд кашид, ҳам аз хӯрданиҳову ҳар гуна соз, ки моро бибояд ба рӯзи ниёз. Зи говони гардункашон 40,000 гурунҷ оваранд он ки ояд ба кор. Ба хирвор аз он пас 12,000 ба хӯша дарун гандум оранд бор. Ҳамон арзану пиставу нордон биёрад яке мӯбади кордон. Шутурвор зин ҳар яке 2,000 ҳаюнони бухтӣ биёранд бор. Ҳамон говгардун 1,000 аз намак биёранд то бар чӣ гардад фалак. Зи хурмо 1,000 зи шаккар 1,000 бувад сохта рост карда шумор. 12 ҳазор ангубин кандура ба дижҳо кашанд, он ҳама яксара. Намак хӯрда ҳар гӯшт чун 40 ҳазор зи ҳар сӯ ба дижҳо кашад пешкор. Шутурвор 300 зи нафти сиёҳ биёранд бар борҳо то 2 моҳ. Биёяд яке мӯбаде бо гурӯҳ зи гоҳи шамерону аз Родакӯҳ ба дидори пирону фарҳангиён, бузургон ки анд аз кунорангиён. Ба 2 рӯз нома ба дижҳо ниҳед, яке нома ганҷури моро диҳед, дигар худ бидоред бо хештан. Бузургон ки бошед аз он анҷуман, ҳамоно бадон роғу кӯҳи баланд зи турку зи тозӣ наояд газанд. Шуморо бадин рӯзгори сутург яке даст бошад бари мо бузург, ҳунарманду гӯянда дастури мо бифармояд акнун ба ганҷури мо, ки ҳар кас ки инро биёрад ба ранҷ, фиристад варо порсӣ ҷома панҷ. Яке хуб сарбанди пайкар ба зар биёмад аз ин ранҷ фарҷом бар. Бадин рӯзгори табоҳу дижам ҳар он кас ки ҳастанд бо мо ба ҳам физоем бар рӯзии зердаст. Яке зин дирамҳо ки ояд ба 60, аз он 60 бар сар шашу чор донг биёрад, набишта бихонад ба бонг. Ба як рӯй бар номи Яздони пок, казӯй аст умеду ҳам тарсу бок. Дигар пайкараш афсару чеҳри мо, замин борвар гашта аз меҳри мо. Ба Наврӯзу меҳр он ҳам ороста, ду ҷашни бузург асту бохоста. Дуруди ҷаҳонбон бар он родмард, касе кӯ зи деҳими мо ёд кард. Чу нома ба муҳр андар овард шоҳ, фиристод зи меҳтарони сипоҳ. Баландахтаре номҷӯву савор биомад ба каф номаи Шаҳриёр. Рафтани Яздгирд ба Тӯс ва пазира шудани Моҳуи Сурӣ ӯро. Аз он ҷойгаҳ баркашиданд кӯс, ба Бусту Нишопур шуд то ба Тӯс. Хабар ёфт Моҳуи Сурӣ зи шоҳ, ки аз марзи Тӯс андар омад сипоҳ. Пазира шудаш бо сипоҳи гарон, ҳама найзадорону ҷавшанварон. Чу пайдо шуд он фарру авранги шоҳ, дирафши бузургеву чандин сипоҳ, пиёда шуд аз асп Моҳуй зуд, бадӯ кеҳтарӣ бандагиҳо фузуд. Ҳаме рафт нарм аз бари хоки гарм, ду дида пур аз об карда зи шарм. Заминро бибӯсиду бурдаш намоз, ҳаме буд пешаш замони дароз. Сипоҳаш ҳама хонданд офарин, якояк ниҳоданд сар бар замин. Фаррухзод чун рӯи моҳу дид, саросар сипоҳаш рада баркашид. Зи моҳуи сурӣ дилаш гашт шод, бар ӯ бар басе пандҳо кард ёд. Ки он шоҳ ро аз нажоди киён, супурдам туро то бубандӣ миён. Набояд ки боде бар ӯ барҷаҳад, вагар кас сипосе бар ӯ барниҳад. Маро рафт бояд сӯи марзи рай, надонам ки кай донам ин тоҷи кай. Ки чун ман фаровон ба овардгоҳ, шуд аз ҷанги он найзадорон табоҳ. Чу Рустам саворе ба гетӣ набуд, на гӯши хирадманд ҳаргиз шануд. Ба дасти яке зоғ сар кушта шуд, ба мо бар чунин рӯз баргашта шуд. Ки аз дон варо ҷои некон диҳад, сиёҳ зоғ ро дарди пайкон диҳад. Бадӯ гуфт моҳу кай паҳлавон, маро шоҳ чашм аст у равшан равон. Пазируфтам ин зинҳори туро, сипеҳри туро, шаҳриёри туро. Фаррухзоди Ҳурмузд аз он ҷойгоҳ, сӯи рай биёмад ба фармони шоҳ. Бадин низ бугзашт чанде сипеҳр, ҷудо шуд зи мағзи бадандеш меҳр. Шубонро ҳаме кард тахт орзуй, дигаргунатар шуд ба оину хӯй. Тани хеш якчанд бемор кард, парастидани подшаҳ хор кард. Барангехтани моҳуи сурӣ Бежанро ба ҷанги Яздгирд ва гурехтани шоҳ дар Осиё. Яке паҳлавон буд густурдаком, нажодаш зи Тархону Бижан ба ном. Нишасташ ба шаҳри Самарқанд буд, дар он марз чандеш пайванд буд. Чу моҳуи бадбахт худкома шуд, аз ӯ назди Бижан яке нома шуд, ки эй паҳлавон зодаи бигазан, яке разм пеш омадат судманд, ки шоҳи ҷаҳон бо сипоҳи дар аст, або тоҷу гоҳ асту бо афсар аст. Гарои сару тоҷу гоҳаш турост, ҳамон ганҷу чатри сиёҳаш турост. Зи кини ниёкон ба дил ёд кун, бадин тухма бар дод бедод кун. Чу Бижан нигаҳ карду он нома дид, ҷаҳон пеши моҳуи худкома дид. Ба дастур гуфт эй сари ростон, чӣ дорӣ ба ёд андар ин достон? Ба ёрии моҳуй гар ман сипоҳ биронам, شود کارم ایدر تباه. به من بر کند شاه چندین فسوس، مرا بی منیش خواند و چاپلوس. وگرنه بگویند کز بیم کرد، همی ترسد از روزگاری نبرد. چنین داد دستور پاسخ بدوی، که ای شیردل مردی پرخاش جوی، از ایدر تو را ننگ باشد شدن، به یاری ماهوی و باز آمدن. به گفتار سوری شوی سوی جنگ، سبکسار خواند تو را مردی سنگ. به برسام فرمای تا با سپاه، به یاری شود سوی این رزمگاه. چنین گفت بیژن که این است رای، مرا خود نجنبید باید ز جای. به برسام فرمود تا 10,000 نبرده سواران خنجرگزار. به مرو آرد و سازی جنگ آورد، مگر تخت ایران به چنگ آورد. سپاه از بخارا چو پران تذرو، به یک هفته آمد سوی شهر مرو. شبی تیره هنگامی بانگی خروس، از آن دشت برخاست آوای کوس. شهنشاه از آن خود نه آگاه بود، که ماهوی سوریش بدخواه بود. خروشی برآمد هم اندر زمان، سواری سوی خسرو آمد دمان. که ماهوی گوید که آمد سپاه، ز ترکان کنون بر چی رای است شاه؟ سپهدار خان است فغفور چین، سپاهش همی بر نتابد زمین. برآشفت و جوشن بپوشید شاه، فراز آمدند از دو رویه سپاه. رده برکشیدند و بر شد خروش، سپهدار ایران برآمد به جوش. برآراست با میمنه میسره، به جنگ اندر آمد سپه یکسره. همی بود تا نیزه در قلبگاه، شد از گرد گیتی سراسر سیاه. چو نیروی پرخاش ترکان بدید، بزد دست و تیغ از میان برکشید. به پیشی سپاه اندر آمد چو پیل، زمین شد به کردار دریای نیل. چو بر لشکری ترک بر حمله برد، پسی پشت او خود نماند هیچ گرد. همه پشت بر تاجور گاشتند، میانی سوارانش بگذاشتند. چو برگشت ماهوی شاهی جهان، بدانیست نیرنگ او در نهان. چنین بود ماهوی را رای و راه، که او ماند اندر میان سپاه. Шаҳаншоҳ дар ҷанг мардӣ намуд, далериву тундиву гурдӣ намуд. Фаровон аз он номдорон бикушт, чу бечоратар гашт бинмуд пушт. Зи туркон басе дар паси пушти ӯй, яке кобули теғ дар мушти ӯй. Ҳаме тохт ҷӯшон чу аз абр барқ, яке осиё дид бар оби зарқ. Фуруд омад аз асп шоҳи ҷаҳон, зи бадхоҳ дар осиё шуд ниҳон. Саворон ба ҷустан ниҳоданд рӯй, ҳама зарқ аз ӯ шуд пур аз гуфтугӯй. Аз ӯ боз монд аспи заррин ситом, ҳамон гурзу шамшери заррин ниём. Ба ҷустанш туркон хурӯшон шуданд, аз он бораву соз ҷӯшон шуданд. Ниҳон шоҳ дар хонаи осиё, нишаст аз бари хушк лахти гиё. Чунин аст расми сарои фиреб, фарозаш баланд асту пасташ нишеб. Бадон гаҳ ки бедор буд бахти ӯй, ба гардун кашидӣ фалак тахти ӯй. Кунун осиёе биомадш баҳр, зи нӯшаш фаровон фузун буд заҳр. Агар бихрадӣ дар ҷаҳон дил мабанд, ки нояд ба фарҷом аз ӯ ҷуз газанд. Ба гоҳи бисӯдан чумор аст нарм, валекин гаҳи заҳр доданш гарм. Чӣ бандӣ дил андар сарои фусус, ки ҳазмон ба гӯш ояд овои кӯс. Хуруше барояд ки барбанд рахт, наёбӣ ҷуз аз тахтаи гӯр тахт. Даҳон ночарида, ду дида пуроб, ҳамӣ буд то сар кашид офтоб. Кушод осиёбон дари осиё, ба пушт андараш бор лахти гиё. Фурӯмояе буд хусрав ба ном, на тахту на ганҷу на тоҷу на ком. Хури хеш аз он осиё сохтӣ, ба коре ҷуз ин худ напардохтӣ. Гаве дид бар сони сарви баланд, нишаста бар он хок бар мустаманд. Яке афсаре хусравӣ бар сараш, дурафшон зи дибои чинӣ бараш. Ду чашми гавазну бару ёли шер, нашуд дида аз диданаш ҳеҷ сер. Ба пайкар яке кафши заррин ба пой, зи хушобу зар остини қабой. Нигаҳ кард Хусрав баду хира монд, бадон хирагӣ номи Яздон бихонд. Баду гуфт: эй шоҳи хуршедрӯй, бадин осиё чун расидӣ ту гӯй? Чӣ ҷойи нишасти ту буд осиё, пур аз гандуму хоку чанде гиё? Чӣ мардӣ бадин бурзу ин фарри чеҳр, ки чун ту набинад ҳамоно сипеҳр? Аз эрониёнам, баду гуфт шоҳ, ҳазимат гирифтам зи Турон сипоҳ. Бадӯ осиёбон ба ташвир гуфт, ки ҷуз тангдастӣ маро нест ҷуфт. Агар нони кашкинат ояд ба кор, вазин носазо тарраи ҷӯйбор, биёрам, ҷуз ин нест чизе ки ҳаст, хурӯшон бувад мардуми тангдаст. Ба се рӯз шоҳи ҷаҳон ро зи разм набуд ҳеҷ пардозиши хобу базм. Бадӯ гуфт шоҳ: он чӣ дорӣ биёр, хӯриш низ бо барсам ояд ба кор. Сабукмарди бемояи бемурод бараш тарраву нони кашкин ниҳод. Ба барсам шитобиду омад ба роҳ, ба ҷое ки буд андарӯ божгоҳ. Бари меҳтари зарқ шуд бекиёр, ки барсам яке зӯ кунад хостор. Ба ҳар сӯ фиристод моҳӯй кас, ба гетӣ ҳама шоҳ ро ҷусту бас. Аз ин осиёбон бипурсид меҳ, ки барсам чаро хоҳӣ, эй рӯзбеҳ? Бадӯ гуфт хусрав, ки дар осиё нишастааст кундоваре бар гиё. Ба боло ба кирдори сарви саҳӣ, ба дидор хуршеди бофарраҳӣ. Ду абрӯ камону ду наргис дижам, даҳон пур зи боду равон пур зи ғам. Яке кӯҳна ҷаббин ниҳодамш пеш, бар ӯ нони кашкин сазовори хеш. Ба барсам ҳаме бож хоҳад гирифт, сазад гар бимонӣ бадӯ дар шигифт. Бадӯ гуфт меҳтар, казе дар бипӯй, чунин ҳам ба моҳӯи сурӣ бигӯй. Набояд ки он баднажоди палид, чу ин бишнавад, гавҳар орад падид. Сабук меҳтар ӯро ба марде супурд, наку хӯйро сӯи моҳӯй бурд. Бипурсид моҳӯй аз ин чораҷӯй, ки барсам киро хостӣ, рост гӯй. Чунин дод посух варо тарскор, ки ман бор кардам ҳаме хостор. Дари осиёро кушодам ба хашм, чунон дон ки хуршед омад ба чашм. Ду наргис чу нар оҳуе дар ҳарос, ду гесӯ чу аз шаб гузашта ду пос. Ҳама ёди мушк ояд аз бӯи ӯй, ҳаме зеби тоҷ ояд аз рӯи ӯй. Чу хуршед гаштаст аз ӯ осиё, хӯриш нону кашку нишасташ гиё. Ҳар он кас ки ӯ фарри яздон надид, аз ин осиёбон бибояд шунид. Пур аз гавҳари нобисуд афсараш, зи дебои чинӣ фурӯзон бараш. Баҳорест гӯйӣ дар андар биҳишт, ба болои ӯ сарв деҳқон накишт. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.